номере ки дар экранҳои шумо мебурад, номерои Аки Амон. Аки Амон дар хизмати мо шумо занг занед, аз номи канали фикри шумо гап занед. худо хоҳад шуморо ба кор таъмин мекунам. Мана ин хобгоҳҳо чӣ хеле ки мебинед тоза озода, холодильник дорад ҳар як комната ва ногуфта намонад. дар даруни кор шуморо ба хурду хӯрок таъмин мекунанд. оилекатон вақту соаташ киси мегиред. ассалому алайкум ватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамин рӯз дирӯз бисёр нависта истодан ватсап ва бисёр бародаро занг зада истодан ки вид на жительство доранд, патент доранд, корти банки Тинькоффашонро заблокировать кардем. баъзе бародарои Сбербанк, Алфа банк, тамоми банкҳошон аз чи блокировать кардаги. баъзе одамо бародаро, баъзе одамое ки вид на жительство доранд, мо пурсиш кардем, официально кор намекунанд. барои ҳамин бародарои азиз, ман худи ман вид на жительство дорам, алҳамдулиллоҳ ин мана чӣ накардааст, маҳкам накардааст. ини бисёр бародарои маҳкам кардаги Тинькоффашо ва он одамое ки дар рӯйхати 120,000 буданд, бисёр ҳамон бародарои маҳкам кардаги, барои ки документ надоштанд. бисёришон ҳамон касое ки документ надоштанд, ҳамоно чӣ карда истоданд. ман мепурсам ки документ доштед, немегӯянд. бародарои азиз, ҳамин қонун барои ҳамин шумо баромадаги ки шумо рафта худатона чӣ кунед. укази президенти ҷумҳурии Россия, Федератсияи Россия, яъне укази 1126 1126, указу 1126 рафта шумо метавонед ки худатона қонунӣ кунед ва карти худатона разблокировать кунед. он ҳолате шумо метавонед ки картатонро разблокировать кунед ки худатонро рафта дар МВД, яъне МВД по поводу миграция худатонро заявление менависед. бародарои азиз, ман ҳамин силкаи рестера ки худатон даромада проверка мекунед, худатон даромада проверка кунед, ягон кас ба мақсад пул пешниҳод накунед. ман дар телеграми худам мегузорам, даромада ҳамон рестер ба худатон проверка кунед. дар ҳолате ки шумо дар он рестер ҳастед, документ доред надоред, мақсад проверка мекунед, менависад ки отсутствует. Отсутствует значит шумо дар ин рӯйхат нестед. агар бошед, мебурад ки есть. мақсад дар телеграм ҳамаш маълумот пурра чӣ кардагиам, ҷо кардагиам, ҳамон силкаи МВД мондагиам. бародари азиз, даромада телеграми мо подписация кунед ва онҷо хабарҳое ки мисол фаврӣ ҳастанд, ҳамонҷо мо ҷо мекунем ва кор дар шаҳри Екатеринбург дорем. кладка, касое ки мехоҳед кладчи кор кунед, официально ҷои хуб бепул документ ба ёрдам мекунем, документ мекунем. ва бародарое ки дар шаҳри Москва ҳастед, дар ширкати Азон ҷои хубаш ҳаст, ҳама ҷаҳата дастгирӣ мекунам бародаро. онҷоам кор дорем дар шаҳри Москва, ҷои хубаш бепул, метавонед дар Москва кор кунед. худо хоҳад касое ки мақсад кор лозим, телеграм ба даромада пайгирӣ кунед ва номери ватсаби Акои Амон дар зери навор мешавад, метавонед занг занед. ҳамватанои азиз, бародарои азиз, хоҳарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, ин рафти кор аст. кори мушкил нест. метавонед мана як телефон кати ҳамон QR кодаша чи запис мекунед. муҳим кори осон, маблағи хуб дорад. бародаро то 10,000 рӯзаш кор карда истодан. хоҳаро, модаро, чӣ хеле ки мебинед. муҳим маблағи хуб, ҷои хуби бепул, тамоми ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд, уведомление мекунанд. официально кор, бародари азиз, ягон хел ҷои фиребу найрангаш нест. официально кор мекунед, уведомление мекунанд. фақат патентатонро худатон месупоред ки числи патентатонро фаромӯш накунед, худатон супоред. инҷа одаам бисёр ҳамаи ино мақсад успед намекунанд. ин бародаро патентатонро худатон месупоред. дигар уведомление, дигар хизматрасонӣ аз тарафи ширкати бародарои тоҷики худмо Аки Амон дар хизмати шумо ҳастанд. номерошон дар зери навор занг занед, аз номи канали фикри шумо салом гӯед.